кишоварзӣ дар марҳилаи обшавии пиряхҳо, мубориза бо хушксолӣ ва обхезӣ тавассути ҷудо кардани карбон ва баланд бардоштани устуворӣ дар минтақаҳое ки аз пиряхҳо вобаста мебошанд. аз форуми калидиест ки дар ҳошияи кори конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар доираи соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дар душанбе доир гардид. форуми мазкур доираи васеи коршиносон ва ҳамчунин тарафҳои манфиатдорро дар кори худ ҷалб намуд. дар кори форум масъалаҳо оид ба стратегияҳои асосии мутобиқшавӣ ба захираҳои об ва иқлим дар соҳаи кишоварзӣ, системаҳои озуқаворӣ, таҷрибаҳои пешқадам ва навовариҳо дар осиёи марказӣ, захираҳои об, замин ва иқлим дар тағйир додани системаҳои озуқавории кишоварзӣ ва масъалаҳои марбут ба тағйирёбии иқлим мавриди муҳокима қарор гирифтанд. салом, номи ман Сара. имрӯз мо дар яке аз конфронсҳои муҳими ҷаҳонӣ ки барои бартарафсозии мушкилоти вобаста ба обу иқлим аз ҷумла обшавии пиряхҳо хеле таъсири амиқ дорад иштирок намудем. барои мо хеле муҳим аст ки ҷанбаҳои гуногуни мавзӯи обу иқлимро баррасӣ намоем. ин як платформаи муҳим барои муколамаи тарафҳо мебошад. дар доираи кори ин форум панели сатҳи баланд таҳти унвони таҳкими устувории экосистемаҳои кӯҳӣ ва пиряхҳо ва мизи мудаввар таҳти унвони шарикӣ барои кӯҳҳои солим, ҷалби ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозӣ барои муқовимат ба иқлим дар экосистемаҳои кӯҳӣ ва пиряхҳо баргузор гардид. мо имрӯз дар конфронси байналмилалии ҳифзи пиряхҳо иштирок дорем. ин мавзӯъ барои ҳар яки мо хеле муҳим аст, зеро тағйир ёфтани иқлими сайёра ба иқтисодиёти ҷаҳон таъсир мерасонад. муҳимияти дигари ин ҳамоиш баррасии масъалаҳои марбут ба норасоии об дар сатҳи ҷаҳонӣ мебошад. дар умум, ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускор дар ҳалли масоили обу иқлим дар сатҳи ҷаҳонӣ мақоми шоиста дорад. масъалаи муҳиму меҳварии форуми болозикр рӯи кор овардани усулҳои наву муосири кишоварзӣ ва ба кор гирифтани онҳо аз ҷониби кишварҳо дар пасманзари тағйирёбии иқлим ва коҳишёбии пиряхҳо ҳамчун манбаъҳои бузурги обӣ буд. аз ҷониби иштирокдорону таҳлилгарон зикр рафт ки тағйирёбии иқлим ва обшавӣ суратгирифтаи пиряхҳо ба низоми обёрӣ ва истеҳсолоти кишоварзӣ таъсири амиқ гузошта истодааст. дар рафти форум зикр гардид ки пиряхҳо на танҳо барои муҳити зист, балки барои амнияти озуқаворӣ ва ғизо хеле муҳим мебошанд. аз ҳар ду нафар як нафаре ки дар манотиқи кӯҳистон дар давлатҳои рӯ ба тараққӣ зиндагӣ мекунад зери хатари ноамнии озуқаворӣ қарор дорад. зиёда аз 2 миллиард одамон аз ҷумла бисёре аз ҷомеаҳои маҳаллӣ ва кишоварзони хурд барои дастрасии оби тоза, аз ҷумла барои таъмини амнияти озуқаворӣ ва ғизо, таъмини рӯзгор ва эҳтиёҷоти маъданию маишии худ ба оби пиряхҳо ва барфҳо такя доранд. ҷумҳурии Тоҷикистон ки яке аз давлатҳои аз нигоҳи тағйирёбии иқлим аллакай мо мушоҳида карда истодем ки якчанд таъсирҳои тағйирёбии иқлим ба мо расида истодааст. барои ҳамин ман фикр мекунам ки ҷалби сармояҳои беруна, яъне сафарбар кардани ҷомеа барои коҳиш додани шиддати тағйирёбии иқлим бисёр муҳим аст. бунёду барқарорсозии ҷангал имрӯз аллакай яке аз омилҳои таъсиррасон барои коҳиш додани шиддати тағйирёбии иқлим мебошад, чунки ҷангал на танҳо дар кишоварзӣ ва муҳити зист, балки ба худи ҳаёти мардум ҳам таъсири бисёр ҳам мусбӣ дорад. аз он таҷрибаҳое ки дар дигар давлатҳо ҳастанд, ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад баҳравар шавад. аслан ҳамкории созмони озуқа ва кишоварзӣ ки зиёда аз 190 давлати дунёро фаро мегирад, ман боварӣ дорам ки он таҷрибае ки аллакай имрӯз коршиносон бо худ доранд, барои мо ва барои ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр ҳам фоидаовару муфид мебошад. бояд гуфт ки форуми кишоварзӣ дар марҳилаи обшавии пиряхҳо як ҷузъи муҳими конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо буда, таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ва минтақаро ба равобити мураккаби иқлим, об ва кишоварзӣ ҷалб менамояд. ёдовар мешавем ки аз 29 то 31 май шаҳри душанбе мизбони конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо мебошад, ки дар кори конфронс 2500 намоянда аз 80 давлати ҷаҳон иштирок доранд.